هذا النور شفاء صدور. салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр бошад. зан метавонад мардро ба коми марг бикашад ва боз метавонад шавҳарашро шоҳ кунад. як назар ба зиракии занҳо мекунем. марде дар канори чоҳ зани зебоеро дида пурсид: зиракии занон дар чист? зан бошад доду фарёд бардошт ва мардумро ба назди худ ҷамъ кард. марди даҳшатзада пурсид: чаро охир чунин мекунӣ? ман қасди азият кардани туро надоштам. дидам хонуми зебо ва муҳтараме ҳастӣ, хостам ба ту суоле диҳам. дар ин ҳангом қабл аз оне ки мардум бирасанд, зан сатири обе аз чоҳ берун овард ва ба сару рӯи худаш рехт. мард бо тааҷҷуб пурсид: охир чаро чунин кардӣ? зан ба мардуме ки барои ёрии зан расида буданд хитоб карда гуфт: эй мардум, ман дар чоҳ афтида будам ва ин мард маро наҷот дод. мардум бошанд ба он мард ташаккур гуфтанд ва ба роҳи худашон шуданд. зан ин ҳангом ба ин мард гуфт: ин аст зиракии занон. агар азияташон кунӣ, туро ба коми марг мекашанд ва агар эҳтиромашон кунӣ, туро хушбахт мекунанд. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.